ҳамаи бародарои Тоҷикистон ба ҳама Тоҷикистон мо бачаҳои ғариби Полша аз Тоҷикистон Варшава Сити Тоҷикистон ба Муҳаммад Наҳимов салом. Ба шумо комёбиро таманно дорем. Тоҷикистон ба пеш! Ина бародаро ин ами ҷай. Ҳозир футбола сар мекунем, бачаҳо як ҷамъ нашидану ҳаку мешавам қашам. Рости гап хныка курко қати омадага, спартико қати омадага, конкретни хныка. Ду группа мешавем ҳозир 18 ба худо хоҳа пага бо се группа мешаванд чунам хеле. Хулоса футболистои номи инаи кияй? Фирдавс меган. Хайш далер як дунё анда мақсад. Стадион хубай. Нормально стадион, короче, хеле ранг резинаи да, хулоса. Сад фоиз ай бродар, ин шуморо барои халқ нишон додаистам ки мақсад дар шаҳри ғариб мақсад чӣ мекунам? Футбол мекунам, кам вақт меёбам. Ягон гап дорӣ? Ин гап дошта боша ку, ҷайсан ку ягон гап. Салом ба ҳамаи ғарибу. Тамом амиқай? Хай, имрӯз рӯзи харной будай. Мо инҷа футбол иншоалло ки будем весел.